салом алайкум ба ҳама тамошобинони барномаи мо. Инак барномаи навбатиро сар мекунем. Ҳафтаи пешинае ки савол бисёртар буд, мо нисфиш саволоро ҷавоб гардондем. ҳозир бо давоми ҳамон саволоро ҷавоб медиҳем. Яъне ки дар як барнома савол чанд қайки буд, мо ҳамура ду барнома кардем. Бо касое ки савол дорен метавонед дар поёни ин ҳами видеое ки ҳаст дар комментари саволотона бинависед. Сар мекунем ай саволи давоми ҳамон саволо карочи. номуш навистагиай кони бодом. Ака аблава нисфи шаб хонат медроянд, заниша ҷавобгарӣ дора? Аблава хонаите дромаданда ҳақ надора ба якамаш ки айдарини хонат бидроятра мол бори печона бубара. Вақте ки тура зади хаю корманди давлат ҳатман ҷавобгарӣ дора. Корманди давлата задан ай 2 сол статьяш сар мешава. Не ки вай ҳақ надора хонаите бидроятра маҷбура ки кашола када бигира бара. мегзарем ба саволи навбати. савола додай лидер паҳлавон. Салом бародар, зинда бошӣ. Дуюм саволи мара ҷавоб де. Савол ҳамин агар синфи 10-ра 2 моҳи аввалша хонӣ ва ба дигар давлат равӣ, мактаба то охир хонда натонӣ ва экзаменора ҳам насупорӣ, синфи 11-ра хонда метавонӣ, илтимос ҷавоб шатед. Ака ту вақте ки нахондай ҳамун солтати чихе аттестат мегирӣ. худат як одами ба ақли бародарҷон фикр кун ки ҳамин чиз намешидани значит намешава. хай ягон роҳи дигаша наёбӣ агар мумкин бишава. мегзарем ба саволи навбатӣ. бо савол додиянд дар бораи ҳамин алоқаи ҷинсӣ. ҳамин саволо беҳад бисёра, не ки як ҷавоб дора. нависае ки духтар ба синни 18 солагӣ расидагӣ боша, ба розигии ӯ алоқаи ҷинсӣ ки не ҷавобгарӣ дора ё ки не албатта ҷавобгарӣ дора. та ҷиноят кардесай. Инак сар мекунем чихеле ки мо ваъда дода будем ва саволоро ҳам дар комментари барои ҷаримаҳои гаӣ бисёрай. ҳозир дар бораи ҳамин кормандони гаӣ ва ронандаҳо, шаҳрвандҳо як кӯтоҳ карда дар шумо ҳамаша мефаҳмонем ки кадом ҳолатда чихели ҷарима, чанд сум то чанд сум. барои комментарида бисёр саволам хеле буд ки ҳар як нархам сумша бигем ки чанд сум ҷарима дорад. дар ӯ барнома мо ваъда дода будем. ин ҳозир сар мекунем. ай аввалаш барои риоя накардани қоидаҳое ки ба хадамоти фавқӣ тааллуқ надоранд, яъне ҳар намуд сиренаҳое ки дар мошин мезанед, мисол дар болои мошинотон ранги ҳамун политсейски чизо ё ки мошинои скорӣ мезанед, равшанӣ метиҳад, и дар мошинои оддӣ мумкин нестае, ҷарима дора 150 сомон то 250 сомонӣ. бо ҳастае ки барои итоат накардани ронандагон ба чароғакҳо ё ки пешиходҳо, мисол светофора сирх мегзарӣ ё ки дар пешиход одаморо пропускат намекунӣ, ирам ҷарима дора. ҷарима дора 150 сомонӣ то 250 сомонӣ. бо ҳастае ки барои аз ҳадди аққал зиёд одам гирифтан дар автобус ва микроавтобусҳо, мисол ба ҳамин рӯзҳо ҳар яктаи шумо дар маршруткаҳо мешинед, дар автобусҳо мешинед, ака ба чашми хитон мебинед ки ҳамин тапак вори метапанаш одама, не ки ҳамин чиз аз рӯи қонун мумкин нест. ҷарима дора ай 50 сомон то 100 сомон. мисол ягон гаи биқапа агар бар ҳамин автобуса ё ки маршруткара тапити одам кардагӣ боша, ӯ ҷарима карданда ҳақ дора, барое ки мумкин нест аз рӯи қонун. ай 50 сомон то 100 сомон ҷарима дора. бо мегзарем ба қисми мисол ягон мошиное ки боркашанд. мисол ягон тракторина болошда пахта задагӣ ё ягон камазое ки мусор мекашанд, исӯса дар байни ҳамин раҳ рафтаистанд, мисол ай болои ҳамун пахташ мепара ё ки камази мусора ягон чизаш мереза, ирам ҷарима дора. яъне ки ҷаримаш ай 100 сомонӣ сар мешава. бо ҳастае ки мисол шофёрое ҳастанд, ай роҳ меброянд, мақсад ки против мераванд. тезтар мега бигзарам ҳамин мошини пешангима, меброя ба раҳи ӯ дигариш против мерава ки аюсам мезанад, садама дучор мешава. ба ҳамин хотире ки садама нашава чи нашава, камтар эҳтиёт кунанд шофёрҳо, барои ҳамирам ҷарима муқаррар кардагианд. ҳамигаи ё ай 50 сомон то 100 сомон. ҳамин ҷаримаҳое ки ман ҳозир гуфтаистам, ё ҳамаш аз рӯи қонунанд. мақсад кадомита ки дар ҳамин ҳолатҳо агар гаи меқапа ҷарима мекунад, и аз рӯи қонун ҳамихе омадагия вай қонунӣ штрафтон кадестаи мақсад. бо ҳастае ки фурӯҳҳо ё ки камазое ки ай дигар давлатҳо бор меёранд ва ё зери таҳти назорати гумруканд, яъне ки ӯ бояд ай гумрук бигзаранд.
анам камазо ёки фуроҳое ки боркашанд меёранд 30 тонну 20 тонн бор мезананд ҳамво агар мисол мегирем ки против движение ҳай кунанд раҳда бизананд ягон кори дига кунанд ҷаримаи ё беҳад калон ай ака дар ҳами ки мақсад ё мошинои бигем боркаше ки ай хориҷа бор меёранд ай гумрук мегзаранд дар ҳамё ҷаримаи калон мондагиан ай 4000 сомонӣ то 5000 сомония ҷарима карда мешаванд. бо ҳастае ки мисол дар ҷойҳои муқаррар кардагиан бояд ай рӯи скорости 40 брай ё ки бо дар баъзе ҷойҳош ҳастае ки 60 брай бояд дар ноҳияҳои дурдаст ҳастае ки ай рӯи 80 мерай агар ай ҳамаи гуфтагиҳое ки 40 60 80 ки биромадӣ қапи данга ё ҷарима дора ай 50 сомонӣ то 100 сомонира. мақсад бо ҳастае ки ай тарафи пиёдагардо бигем ба ҳамин мошино зарар дида мешавад. мисол тарафи одамое ки на велик қатӣ мегарданд ё одамое ки аробакашанд мисол ба велик омаде саем хеле ки меброя ай пеш ягон мошин гуфта и одама ба великиш назанам стов мета мезана ягон салбара чапа мекуна ё ки мезана ягон мошини дига дар ин ҳолат ҳамон одаме ки велик қатӣ ай ҳавая аввал ҷарима мекунанд ай 50 сомон то 100 сомон ай уҷа ҳолатоша мебинанд баъд бо ҳолате дора ки мисол агар ҳамаш айби ами великдор шидагӣ ки боша мошине ки ба мошин мезана ҳарди мошинои вайёра соз мекуна мета ё ки мошин дар ягон солба мезана ӯ солбаи зарардидагиро барқарор мекуна расходша мекуна бо мошини мардака соз мекуна. мақсад ки ай тарафи ҳами шахсорам ба ронандаҳо ва ба кӯчаҳоро ягон чиз зарар бирасонанд агар ҳами одаморо ҷарима мекунанд. бо мисол мегирем ҳастаи мотосикл мегарданд бисёр ба мотосиклҳо мегарданд ку дар дирнои қишлоқҳо мумкин мегарданд ё кӯчаҳода мегарданд ҳами дирни шаҳри хидмон ҳамирам агар ягон одам да халалдор боша халал бирасонанд да одамо мисол ягон кӯдакда ягон занакда касе набоша ҳами ягон шаҳрванда ки халал расон ура гаӣ метавонад дар ҳамон ҳолате ки биқапаш агар 100 сомон ҷаримаш кунад барои халалдор кардани шаҳрвандо. мумкин естае ки ту мотосикл дорам гуфта бизани ба иҷа бирай бизани ба уҷа бирай одаморо халалдор кунӣ бе мисол даъво кардани ҳаваё гаи биқапа 100 сомон штрафот мекунад. мисол бо ҳастае ки ронандае корманди гаира масхара мекуна ё зӯроварӣ мекуна ҳуҷҷатоша пешниҳод намекунад авай мисол гаи маъниш мекуна ҳамин чиз да бачаҳои ёш бисёр дида мешавад гаира прикол мекунанд мисол ҳар чиш меган ҳуҷҷатошона пешниҳод намекунанд да ҳамин вақт гаи вайёро ҳақ дорад ки 250 сомон штраф куна ё ки 6 моҳ ҳамин правашона ришад мекунанд то 6 моҳара. агар бо ҳамин ҳолат пафтор шид такроран ҳамин ҳолата бо ягон гаи дига қапид икон 1 сола яъне ки ай 6 моҳ то 1 сола ай ҳуҷҷати ронандагӣ маҳрумшон мекунанд. ҳамон одамоеро ки масхара мекунанд ӯ дигар одамошане мисол ӯ ронандарам ҳақ дорад ки аввал вақти гаи маъниш мекуна аввал ронанда ҳуҷҷати гаиро талаб куна мисол бига бирор нишон те ҳуҷҷата гаирам ҳақ надорад ки небига тарафи ронанда вақте ки гаи агар ҳуҷҷат нишон надод та ӯ ҳуҷҷат талаб кардӣ ту метавонӣ ки ҳай кунӣ бирай мақсад ӯ да ту ҳуҷҷат нишон надод тра ягон кор карда наметавонад ки ҷаримат куна ки ту ҳуҷҷатота пешниҳод накардӣ дар ин ҳолат турам уҳдадорӣ ки ай вай ҳуҷҷат талаб кунӣ. бо мақсад мошиное ҳастае ки дар хичон дар ҳами трезоҳошон ҳар ҳамун чиз мезананд яъне ки ҳамун айрӯи қонунӣ бигирем агар ҳамин танировка мегем чек дора мерай сумша меспорӣ ҳамун чиза иҷозатнома метаҳанд ту мегирӣ. бо ҳастаи мошиное ки заводской чиза ҳам хичон доранд ана бо мошиное ҳастае ки хичон мезананд мисол ҳар ҳамун парда мезананд ақибша сипсиё мегиранд хеле пардаҳои ғавс мезананд пароша парда мезананд ин чизам ҷаримаш калон ай мақсад агар корманди гаитра биқапа ба ҳамон мошинет ки парда задагӣ ва ҳар муқомш кардагӣ 6200 сомон ҷарима дора ҳам чиз ай рӯи қонун. бо ё ки мошиное ҳастае рулошон ай тарафи рост ай аки дар хидмон хеле нестае мисоли намеёранд ягон ҷо рулш ай тарафи рост ай ба ҳамун гаштан мегирад ин вақтам агар корманди гаи биқапад 500 сомон ҷарима дора барое ки рул дар тарафи рост ай дар хидмон ай рӯи қонунӣ тарафи чап дай. бо ҳастае барои шаҳрвандо мисол ягон корманди гаи истодагӣ амҷада пешиход ай светофор ай ягон шаҳрванди оддӣ пешиход қатӣ небу мегзара ҳами байни раҳ қатӣ мерава бигем
кормандигаи дар ҳамин ҳолат ӯро бубина, агар 6 сомон ҷарима дорад, ай ҳама ҷаримаи бигем арзон барои ҳамин шахсои оддие ки на мошин доранд, на велик доранд, на ҳечи, пиёда мегарданд, ис мераванд, ус мераванд, барои ҳамин дар пеш кормандаи гаи бо эҳтиёт бошен, ай ҳар ҷо напарен, нагзарен. Ирам ай рӯи қонун ҷарима дора 6 сомон, 60 не 6 сомон. бо асай одамоиро дар сари рул маст меқапанд, яъне ки чӣ ҷавобгарӣ дорад. Мисол ягон каса меқапанд дар сари рул мастай, ӯ мега ман маст нестам, баъд корманди гаи мега биё бирем хай ай муоинаи тиббӣ мегзарӣ, не ки ӯ шофёр саркашӣ мекунад, намерам мега ана и ҷавобгарӣ барои саркашӣ кардан гузаштан ай муоинаи тиббиш ҷидоай, бо барои маст буданаш баъд ҷидоай. мисол агар ӯ маст боша дар уҷа мебурад ку мастай, барои и ҷидоай ҷавобгариш, бо барои ие ки аввал да зурӣ мекунад ва дағалӣ мекунад ва ман намерам мега, бо барои и 250 сомон дига ҷаримаш мекунанд. мисол бо ҳастанд одамое ки дар мошиншон мешинанд, ҳуҷҷатҳошона фуромӯш мекунанд, яъне ки ҳамун права ва техпас ҳамаи ҳуҷҷатҳои мошинашон фуромӯш мекунад дар хонааш, не ки дар ҳақиқат ҳуҷҷат дора вай, ҳамун чизора хеле одамия ягон чиз дар фикраш парешон мешава, аёдаш мебурояд ки бигира ҳамун ҳуҷҷатоша. дар ин ҳолат кормандои гаи аввал якум боре ки меқапанд, хая ки ира бовар карданаш осон ҳам нест дар кормандои гаи, не ки аввал да бояд огоҳид битиҳанд. вақте ки ту мегӯӣ ман ҳуҷҷат ма фуромӯш кардам дар хона, дар ин вақт аввал якум борда огоҳид метиҳанд, баъд вақте ки бо дуюм бора қапиданед ҷаримат мекунанд, сеюм бора ки қапиданед ай 6 моҳ то 1 сола ай ҳуқуқи ронандагӣ ҳам правата бигем ришад мекунанд, ай 6 моҳ то 1 сола. инак ба фикрам ки ҳамин қадар кофия барои шуморо ҳамин ҳама намуди ҷаримаҳоша қариб ки фаҳмондам дар шумо кӯтоҳ карда ба тарзи оддӣ. хай бо ягон савол боша, агар ай мавзӯи пештарае ки гап зада будам ва ай ҳамин мавзӯе ки ҳозир бо гап задем чӣ саволе боша, марҳамат дар комментарӣ бинависен. зинда ва сарбаланд бошен, ҳама каса дар канали мо подписатсия кунед, номи канал Чиба Вай. саволҳои шуморо интизорем.